ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Савдо ТЖ, мардами ютуб, бордоре ки ба хотири харид кардани хонаҳои арзон тамошо мекунед. имрӯз 19 феврали 2026 сол навор кардем, навори хонаҳои арзон. хуб обши 12 дона хона ҳастае ки дар числаи 19 пешниҳод мешавад, тамошо кунед. заминои фурӯшӣ ҳам ҳастае, аз Душанбе замини арзон, аз Восе замини арзон, квартираҳои фурӯши тариқи кредит, хонаҳои назди ҳавлигӣ, мошинои фурӯшӣ, хулоса навор беҳтарин навор шид. ҳамаи эълонот ба манфиати мову шумо дӯстон. баъдан барои қабули реклама WhatsApp мегзорам. чизе ки дорем дар WhatsApp рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегзорем. имрӯза видеода лайк монед, дар канали мо подписатсия кунед. ман навора шурӯъ мекунам. бо диққат то охир тамошо кунед бачаҳои азиз. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Савдо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Савдо ТВ-ра дар ютуб тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Савдо ТВ телеграм канал кушодаги бачаҳои азиз, силкаш дар ҳамин таги комментара. ана ҳамин телеграм канали Савдо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. ҳамин хона дӯстон беҳад хонаи зурай. ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Калхозобода қарор дорад. деҳаи Ободдеҳ мега, Янги Турмуш. 6 сотихаи 3 дар хона ҳай 400 000 мега. хона бо тамоми санъат ша бача азиз. хуб ҳама тарафа як то магазин ҳам дора мега. хона хишти пухта хати кардагӣ, баня, кафел задагӣ, ремонти хона фақат абои нозада ҳай тамом. паталок фигура, хуб деволо родбан. даруни хона боз як кухни дига дора, ҳоҷатхона, дӯконхона, анҷомхона, оғил каҳдонхона, ҳамаш ҳастае. хулоса дӯстон азиз, гирди хона забор, дарвозаи фасон, хонаҳо хуб пашти тайёр, пад абои тайёр бачаҳои азиз. ина марамад 400 000 сомон дар Калхозобод, просто дар ҷои зур ша бачаҳо. ина я занг занем бо далши маълумотша бигирем. беҳтарин хона, беҳтарин нарх бачаҳои азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартира равон кардан ки квартираи беҳтарин, доми 8 этажа, хона дар 5 этаж, духонагаи 48 квадрат дар шаҳри Бохтар, Шабчароғда қарор дорад. мега ки 425 000 мегем, бо муомилаш мекунем. ҳуҷҷатош шартнома дар сентра бачаҳои азиз, сентри Бохтар, мактаб, садик, балнеса, бозор, аптека, мағозаҳои хӯрокборӣ. хулосаи гап, чизе ки мақсад чи удобства дар кора, ҳамаш мега дар наздикӣ шай. хона полни люкс кардагӣ, камтарак меҳнат карда мега, хай сум дар кора, хеле ҳолатҳо мешава бачаҳои азиз. савдош мекунем. ина дӯстон беҳтарин вариант айда. ина марамад зангза пурсоншен. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp мегзорам. ҳамин ки занг зарем бигӯем ки мо аз канали Савдо ТЖ тамошо кардем, ё ки канали Савдо ТВ ё ки Савдо ТЖ. хона тайёр кардаги хона 48 квадрат, масоати калон, ду хонаи калон, масъалаи кухни, гарнитураш. хуб беҳтарин вариант ремонти замонавӣ, люкс, евро ремонт кардагӣ 425 та. ина марамад занг зад, далши маълумотша бигирен. ба хотири хонаҳои арзон дӯстон лайк шава.
дар канал подписаться кунен. бачаҳои азиз, подписаться кунен. ами чӣ наворе ки кардем смс шумо да мерава. дастгирӣ аз шумо хонаҳои арзон аз Савдо ТЖ. дӯстон, мегзарем ба сеюмин участкаи фурӯшӣ. участкаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ дар ноҳияи Восеъ, маҳаллаи Сулҳобод, Собиқ Диржин, 4 сотиқ 1 барак, 120,000 нарх. ду рақам WhatsApp дасти рӯи экрани шумо далши маълумот бигирд. мега ки як хонаи 6 ба 3 рай, 6 ба 3 1 баракай, об свет ҳаст. наздикии хонада мактаб, садик, медпункт, масҷид, документо 100%, документо 100%. участка хуб барои фундаменти забор, бетонорехтагӣ, як кам аз шебен, як кам аз санги калон, як кам аз чӣ мега смес меген, чӣ меген, хулоса ки 120,000 нарх бо муомила мешава. занг бизанед. мегзарем ба чорумин замини фурӯшӣ. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ равон кардан ки дар Душанбе, дар ҷангалакда қарор дорад. 120,000 нарх дорад. 3 сотиқ замин дорад. ай территория Душанбе нарх наво гарини қимата. дӯстон, кадомитон дар кораи марҳамат ошон шава бигиринш. мега канечкаи маршрутҳои 26 ҷангалак баъди таксиҳои хуҷанд аз роҳи калон 1 километр дур, роҳ асфалт кардашудагӣ аз кушаи ҳавлӣ мега 3 сотиқа дода метонем. ҷангалак ин минтақаи мақсад зурай. дӯстони азиз, ина марҳамат 120,000 бо савдо када мешавад. занг бизанен. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин матароли арзонак. ин матарола кадомитон мегирен? ҳамин якм ки тамошо карден бигиринш, барое ки ака айсоби сумдаркор будан савдош кестай. матароли фурӯшӣ электроматарол солиш 2025 заряд қатӣ. як бор заряд пур мекунем бачако 75 километр мегардем. нархаш не ки арзонак 12,000 сомонӣ. барои корбори дами хоҷагӣ беҳад зурайда. ака портияда намебурояне не ки ами средни борода беҳтарина бачази ами корбори хоҷагӣ дехонӣ хитонда зурай. ду рақами дастӣ, як ду WhatsApp ки мегзорам, фақат занг бизанен, биген ки мо аз канали Савдо ТЖ тамошо кардем. беҳтарин матарол, электроматароли фурӯшӣ 2025 сол, як заряд 75 километр ҳаракат бачаҳо. занг за пурсоншен. мегзарем ба шашмин аппарати фурӯшӣ. аппарати кирпичрезӣ ҳастае ки роҳӣ кардан дарозиш 37 ба 18 ҳай бачаҳо. баландиша метонен майда кунен, калон кунен, зависи да ихтон мекунад. ки дарозиш 37 бараш 18 ҳай бачаҳо азиз. хоб хай ба мисол баланд паст кардан метонен. беҳтарин ҳолат дай ноҳияи Темурмалик да қарор дорад. деҳаи Танобчӣ, дар Танобчӣ ҳай ноҳияи Темурмалик 20,000 сомон нархаш бо савдо мешавад. дӯстони азиз, ҳамин аппарат беҳтарин вариант ай. ҳамин чем шумо ҳамо хишти қимат хариданда ҳаминра мегирин, ягон чӣ мега вақти дар кӯтоҳтарин муддат метонен хиштора истеҳсол куненда ҳамо хонаҳотона бардорен. шояд заказ ҳам қабул кунен, далши дар хизмати мардум бачаҳо. ҳаққи корира мегирен, хиштора баровардан мегирен. нашоти нарх 20,000 сомон боз камтарак муомила дорад. дар WhatsAppшон занг зада маълумоти параша бигирен. 20,000 сомонӣ беҳтарин аппаратай хай сум дарко савдош кеса ё қиматам. мегзарем ба ҳафтумин дулани фурӯшӣ. фура дулан бачаҳо азиз ҳастае ки 480 даф мега номаш 2018 сол 580,000 пробег бачаҳо азиз. притсеп мега притсеби чӣ мега вазни сабукай притсепш бачаҳо азиз. коробкаш автомат, растамош кашидагай, утилизация шидагай, ягон расход надорад. мехарид сраза кор мебуроӣ.
دالنی مقصد میتونین فقط چیرز خیتوی ای پشتی دیویژنش بچه عزیز. اینم مرحمت دوستان بهترین واریانت های 420,000 سومون میگه. همین در کوتاه‌ترین مدت دوستان عزیز همین راست خودش هم میبره، برای که خیلی دسن دیویژنی خیتوی تاجیکستان چخیل بار میروامیا. خلاصه بهترین واریانت برای بیزنس هم برای کاربری خودتون دوستان. و دوستان عزیز کدومتون امی نوارای سعودو تیوی را در یوتیوب تماشا کردن نمیتونین، دورای وطن هستین، سعودو تیوی تلگرام کانال شده بچه عزیز، سیلکش در امی تگی کامنتره. انا همین تلگرام کانالی سعودو تیوی دوستان باور کنین کانال به حد زور پیش رفته، سیلکش در کامنتر در اومده تماشا کنین. دوستان عزیز میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که دو کمناته کوارتیر در 9 اتاژ با مساحت 49 متر کوادراتی، بازار سفینه، شهر دوشنبه. 235,000 سومون 49 کوادرات میگه، 235,000 کردیم. ماشین قبول میکنیم، کردیت میتیم، کارهای ساختمانی از کتلوان رفته سای، اوب سوید، کانالیزاسیا داره، لیفتای زمانوی میشوه. ناحیه پشتی بازار سفینه، جای خوبای دومی 13 اتاژه خونه در 9 اتاژ. با تلفن میفهمونیم. دیگه واریانت ها هم داریم دوستان عزیز. بهترین واریانت همین زنگ زدیم بگن که ما از کانال سعودو تیوی تماشا کردیم، لبوی واریانت را داره دوستان عزیز. نرخ زور از کتلوان گرینی ارزان میگیرین. اینا زنگ زده دلشی معلوماتش بگیریم بچه. پروژکتش بهترین پروژکت‌های زمانوی دوستان عزیز. دوستان عزیز میگذاریم به نهمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که یک کمناته کوارتیر در 4 اتاژ با مساحت 48 متر کوادراتی، مغازه ستاره است که در وحدت بچه عزیز. انا همیجا قرار داره. 289,000 نرخ داره. السلام علیکم مردم. دو خانگاه فروشی در شهر وحدت 48 کوادرات متر. خب در 4 اتاژ یک خانگاه، حمام و حاجت خانه علاویده. اوشیونه مقصد میگه بینای نهوشیونه نزد مغازه ستاره، بالای مکتبی احمد دانش، از چهارراه فیض‌آباد کمتر بالاتر. بینا در بین دو مکتب، شرایط برای زندگی شرایط بهترین داره. اینا دوستان زنگ زده دلشی معلوماتش بگیرین. 48 کوادرات 289,000 وحدت دوشنبه دوستان. او قدر دوری نیست، یعنی 10 سومده میرین 10 سومده میین. خلاصه جوشم جای زور دوستان عزیز زنگ زدین. میگذاریم با دهمین کوارتیرای فروشی. دوستان عزیز کوارتیرای فروشی است که یک کمناته کوارتیر مساحت 48 کوادرات در 12 اتاژ، ناحیه اسماعیل سامانی، شهر دوشنبه ده قرار داره. تلفنشون اخیرش میگذارم 3170 زنگ بزنین. امی دوستان چی میگن، امی کوارتیره ها را طریق کتلوان دوستان میتونین بخرین. واریانتی زورای یکی امی آدمای باوریناک باشه. امی مسئله حجت گذاری را پرسپوس کنین. ای کتلوان به حد واریانتی زورای دوستان. چه امی شما 30-40% قیمت گرفتن ده، اما 30-40% ارزان تر بگیرین، فکر میکنم بهترین میشه. امی بین 1 سال 2 سال طاقت کنین، اگر فکر میکنم زور میشه. آدمایی که مثال شرایطتون سرکای امی چی میگه ماهانه سپردن میگیریم، بود دلش جمع میکنین سومتونه برای ریمونتش بهترین واریانت. میگذاریم با 11مین کوارتیرای فروشی. دوستان عزیز کوارتیرای فروشی است که دو کمناته کوارتیر در 9 اتاژ با مساحت 45 کوادرات متر در 12 میکرورایون شهر خوجند. دوستان واریانت زورا 220,000 45 کوادرات شکاتور کردگی، استیاشکا کردگی، کوربوری منتاژ الکتریکی کردگی. 220,000 12 میکرورایون شهر خوجند. خونه سر راهنده رو برای مسجد انده قرار داره. خب شکاتورو شدگی میگه 2 ماه بعد میگه ریمونت است، هر کدام میشوه. پلانیروفکاش زورای پولی نقد فقط 220 کردیت الیشی خیلی واریانت ها دوستان نیست. همین سومی زنده در کورای خیلی سوم در کور سعودوش کسان. لایکاتون نگذارین، در همین کانال ما پادپیسات سکنین بچه ها. در کانال پادپیسات سکنین
дар видео лайк монед. 12-мин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ 109,000 сомон. хонаи назди ҳавлигӣ дуҳуҷрага масоҳати 8 сотиқ замин дар ноҳияи Муъминобод деҳаи Чимтолда қарор дорад. 8 сотиқа дуконата 109,000 нарх. дарвозаи 5 метра, паҳмиш 3,5 метр, стяжка кардагӣ, 4 санг ва 2 камаз шебен тайёр барои далнеши стройкаи хона дӯстон. хуб баня 2 ба 1,5 фавран фурӯхта мешавад. алиши фақат ба хона дар территория обод ёки суми нақд 109,000 нарх. муомилаш қатӣ. хоб рақамҳои ахираш 8411 занг зада пурсон шед. 8 сотиқ духона 109,000 дар ноҳияи Муъминобод. мегзарем ба 13-мин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, чӣ меган 81 сотиқ замин дора. 81 сотиқ замина 5 комната. ноҳияи Балҷувон, деҳаи Чашмаҳё, деҳаи Чашмаҳё, ноҳияи Балҷувон 240,000 сомон. просто дӯстон природа медонен, природа айда бовар кунен. агар хуб об мега свет пастяне ҳастай. 80 сотиқ замин дорад, дарахтҳои мевадиҳанда дорад, чарогоҳ дорад, ҷои агародкорӣ дорад, маълумоти пурра бо телефон. дӯстон, навори мо ҷамъбастид. чизе ки буд ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, комментария кардем, навистондем, ҳамаша мондем. баъдан рақамҳои ма барои реклама мегзорам. занг бизанед дӯстон, ёки дар WhatsApp чизе ҳаст сароӣ кунед. ҳамин телеграм канали ма силкаш дар комментария бачази. ва дӯстон азиз, кадомитон ҳами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бачази силкаш дар ҳами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.